салом алайкум бинандагони азиз, ман хуш омадед ба канали мо. Мақомоти Тоҷикистон аз сокинон талаб мекунанд ки манзили зисти худро аз гил ё хишти лоин бунёд накунанд. Сокинон мегӯянд барои сохтани хона аз хишти пухта сармояи кофӣ надоранд. Дар Кумитаи сохтмон ва меъмории Тоҷикистон гуфтанд ки гил ва хишти лоин ҳамчун масъулаи сохтмонӣ расман эътироф нашудаанд ва ба талаботи беҳтарии зидди зилзила ва селу ярч ҷавобгӯ нестанд. Фарз кунем, бинед бинандагони азиз, ки яксола пуле аз Русия оварданд танҳо барои регу сементи пойдеворӣ хона ва бомаш мерасад. Агар барои деворҳо хишти пухта харам, барои бом пул намемонад. Аввал иҷозати мақомот будааст, баъд сохтмони хона. Азизбек Ниёззода, сардори раёсати илм ва танзими меъёрҳои бинокорӣ, Кумитаи сохтмон ва меъмории рӯзи 3 апрел дар суҳбат ба ҳангоми додани иҷозати сохтмон меъморон ин намуди масолеҳро тавсия намедиҳанд. Аммо дар баъзе маҳаллаҳо одамон худсарона бо истифодаи аз лой девор мекунанд, ки ба талаботи беҳтарӣ аз қабили зилзила ва сел ҷавобгӯ нест, гуфт Ниёззода. Акнун дар Тоҷикистон нафароне ки аз соҳиби порчаи замин шуданд, пеш аз оғози сохтмонии бино бояд иҷозати сармеъмории мақомоти маҳаллаи зисти худро гиранд. Мақомот мегӯяд, меъмор замоне ки ба оғози кори сохтмонӣ иҷозат медиҳад, ки шаҳрванд лоиҳаи тасдиқшудаи хонаи як ояндаашро ба ҳама масъулияҳои сохтмон ва ҳамчунон меъёрҳои беҳтарӣ ба ӯ пешниҳод кунад. Танҳо дар ҳамин сурат меъмор иҷозаи оғози сохтмонро ба сокинон метавонад бидиҳад. Ҳамин буд, дӯстони азиз, ин новости ҳамирӯз. Подписаться кунед, лайк монед, комментарий нависед. Шумо чӣ фикр мекунед дар бораи ин? Бале, фикри ман ҳамин аст, ки дар он ҷойҳое ки агар сел намеомадагӣ ҷойҳо бошад, ба он ҷо мумкин аст, барои он ки на ҳама Россия омада кор мекунад ва на ҳама пули зиёд надорад, ки ғишти пухта хараду хона созад. Ин медонем ки ҷавобгӯ нест, лекин ба ҷойҳое ки хушкан, ҷойҳое ки сел намебиёд, онҷо мумкин аст. Барои чӣ?